سلام علیکم عزیز. این دست آمد و خانوادتان باشه. من اگر 24 ساعت جار بزنم و شما نقل کنم کو قصه های پدر و مادر من تا زنده بودن من به شما نقل میکنم. نقل زیاد دارم من نسبت پدر و مادر من چه نگاه میکردگیم. نقل زیاد دارم که یک روز پدر رحمتی میگفت که شب در نظر رنگ روز میتوف مرا بگیرین مسجد برین. اتاجم گفتم شب است. نه روز برف بریده بیرون روشنایی میکنن. روزай бачаҷон аката бугӯ бия мара масҷид бара. Отаҷон рӯз нест ава барфе рӯшан тафтиста. Либосҳоам пӯшон. Ранги вай мешава хел пирӣ дар сураи аҳқоф омадаги ки баъд аз 40 солагӣ инсон бовор рафтанга гирифт ва мешава вақте ки ҳарзагӯӣ мекунам. Биё либосҳои мара пӯшон ту чӣ хелӣ гапи мара гӯш намекунӣ. Либос медодам мепӯшонамша лек мефтам отаҷон бери шавай. Нигоҳш мекардам. Чӣ нигоҳ дорӣ? Усу кӯрта. Нигоҳ накунада. Мара гуфта уску нигоҳ накунад. Отаҷон гуфта шеър мехонам, барош ашула мехонам, ояти Қуръон мехонам. Ба яке хош мебурам сафеда. Дар падар ман, дар ин тараф кӯдаки чӣ дорам, ширхӯр дорам. Дута кӯдака ба нигоҳ мекунам. Аз тараф фарзандам ба нигоҳ кунам ки хоб бояд кунам. Аз ин тараф падар ман. Кори осон неста. Падарам мисли кӯдак шудагӣ буд. вай бояд ки суханҳои хушрӯб гуфта падарҷон, отаҷон, ҷони ман, ман туро дӯст медорам, ту падарҷони мани, беҳтарин падар ҳастӣ, ту беҳтарин бобо ҳастӣ, ту беҳтарин мисол шавҳар будӣ барои модарам. Хеле суханҳои хуб қатъи падарам вай мекардам. Ором кардам ки хош мебурд. Ман падари хубам. Ман шавҳари хуб будам. Шавҳари хуб будем. Бобои хубам. Ранги кӯдак саволҷавоб мекунам одам пиркишид. Фаҳмидем? Қариби 90 дар падари ман мегузашт. гуфтам ба хобш мебурд. Ояти Қуръон мехонд, падар ман хоб мебурд. Хобш ки мебурд ба ман духтарчам мисол майдача буд, шир медодам, хобш мекардам. Дидем хобе, мо хоб гӯшмаи хикада мемонд ки мусафир бедор меша, нон мега, об мега. Бедор меша, як газ нон мегирифт, як қирт об мегирифт. Ам як газ нон мегирифт, як қирт об мегирифт, ҳамин хоби рафтагиш офтоб мебуромад ба як хоб мехест. Ана ҳамин як газ як қирта ки надодем ку ӯ бетоқатӣ мекунад ку одаморо хӯраи наемонад. Ранг кӯдаке ки бедор меша ӯ гира мекунад, то оча ширш накӣ хобш мебарад. Анан пир ҳам хел меша мусафириду ки кампир. Метиша хоб мерава. Баранам баъд гуфтан хонагиёмон ки як рӯз келмо гуфт ки мусафир шаб хоб намекунад, моро хӯрае наемонад. Итукуям як газ нон мегирифта, як қирт об намедодиям, хӯрае наемонадшона. Як кӯдаки майда надодем наемонад хӯрае. Ама ки хел гӯш мемонам ки бедор киши мехастам. Отаҷон чӣ мегӯяд? Як газ нонам те бачаҷон. Баъд мегуфтам қилча тима, булочка тима, нон тим. Чизе ки мехост ноншо мегирифт, ҳамонро медодам, як газ мегирифт. Оби гарм тим ё ки чой тим чи? Баъд мегӯфт чой те. Як қилчаям мегирифт. Худо баракат те мегуфтам, мегашт хоб мерафт. ҳам хоби рафтагиш мо бомдодам мехондем, мехестем, баъд офтоб мебурад, баъд хош бедор мешид падар раҳмати. Тасаввур мекунед ки як газ нон, як қирт об надодӣ безобита мекунад, хӯрае наемонад. Гуфти кампиро ки он ҳезорта нишон метия. Лекин ира аз ӯҳдаш баромадан дар кора. Ман ӯҳдаш баромадам. Фаҳмидам ки ҳамира додан дар кора. Додам падарам намистод як газ нон, як қирт об. Хор рафт дига одамо ором. Бо ҳайрон шудам ки мусафида чӣ қадр ором мекунӣ? Падари манай. Ман падарам румузша бояд будонам ки чӣ гуна рафтор кардан дар кора падарам қадӣ. Падари манай. Як падар аст. Барои ҳар яки мо як падар аст. Падармонро бояд ки мо соҳиб шавем. Падари ман падари ман аст. Падари як касига падари оям хаста. Падар як падар аст. Модарам як модар аст. Як модар инсонро ба дунё мебарад. 10 модар ба дунё намебарам хаста. Як падар падараш наметавонад. Модар аузубилла астағфируллоҳ аз чанд падар як фарзанд ба дунё меорад, аз як падар ба дунё меорад хаста. Пас мо бояд падара падарӣ кунем. Соҳиб бояд шавем. Ай гуфтан сармо дар гирифте. Сармо дар кеса уже. Падара бояд мо соҳиб шавем. Падара бояд падарӣ кунем. Модара бояд модарӣ кунем. Чӣ қадар беинсоф шудагин шумо ҷавонони асри 21. Аз Худо битарсед. аз Худо битарсед, битарсед ки дар ин дунё дар қиёмат назди Худованд ҷавоб медиҳанд. Бадбахт мешавад касе ки падара дуоша намегирад. Рӯзсиёҳ мешавад дар ин дунё шикастое мехӯрад ки худаш баъд вовайло мегӯяд ку уже дер мешавад. Мегӯяд ку пушаймонӣ суд надорад. Мегӯяд ки худкардаро даво нест, вовайлои пушаймонӣ. Касе ки дуои падару модар намегирад ку бадбахттарин инсон дар ин дунё мешавад. Ира раст нафсигида бифаҳмед ки бадбахттарин инсон касе аст ки дар дунёи қиёмат ки касе дуои падару модар намегирад. хушбахттарин касе аст ки дуои падару модар мегирад.
ман мисолҳои зиёд дорам аз нигоҳбини падару модарам, вале бо мисолгӯ нақлтон мекунам. бале, миннатдорам аз шумо.